салом дӯстони азиз. Салом. Мо боз ҳам бо шумо рӯпарӯ ҳастем. Шаҳзод ва Умедҷон дар бахши ҳа ё не. Шаҳзод, ту чӣ кор карда истодаӣ? Оида чароғаш сӯхтааст. Соз кардам дар коридор ки устои барқро даъват кардам дар. О, ёфтӣ. Мавзӯи имрӯзаи барномаи мо даъват кардани устои барқ ба хона. Шаҳзод, Хоб. агар рафту ту ба хона устои барқро даъват кардӣ, чӣ гуна бояд ӯро пешвоз гирӣ? Муқаррарӣ дарро мекушояму салом медиҳаму ҷои ҳодисаро нишон медиҳам. Салом алейкум. Салом алейкум. Марҳамат акаҷон. Бед. Марҳамат. Шумо устоам? Марҳамат. дари дилро барӯяд ба он намудам. Марҳамат. Аё эй устои ман, чароғон кун кулбаи ман. Ҳарда дӯстем? Кадомитон заказ карда будем? Салом алейкум. Ҳаст нигом кас. Ман электрик. Хайрат кардам. Таъсири. Ассалому алейкум. Электрик фарёд карда будем. Соҳибхона ягон кас ҳаст? ҳангоме ки усто бо кор банд аст, машғули кор аст. Ту бо чӣ кор машғул мешавӣ? Ту барои усто чӣ кор мекунӣ? Аввал кӯшиш мекунам ки ба усто халал нарасонам. Агар халал расонам ҳам як пиёла чой дароз мекунам. Саломат бошӣ. Монда набошед ака. Раҳмат. Як чой гарм. Саломат бошӣ. Саломат бошӣ. Нӯшиҷон. Усто фикр мекард ҳар лаҳза ки чӣ кор кунад бо ин ду фаза. Вале Ҳамиҷаш чӣ мешид, устоҷон? Баҳона дар кор. Ҳозир баҳона. Ана ҳамин баҳона. ёд гирифти кор. Кадомиша ака? ин ҳамин бологиш аст тоску. Кадомаш? ин бологиш. Хуб болонгиш инамин болонги инамин. Кӯрин намебинед? чин мосури хонама чин. устои зебоӣ буд, вале усто дар як рӯз мегашт хонаи фирӯз. ҳам дилафрӯз, ҳам хушрӯз, ҳам дилсӯз. устои буд, устои бовафоӣ буд. Ҳазо шуд устои? Ман
4 сол ака, на 4 сол чи устоём, ана пешаи дар бай чӣ мегӯям университет дарс медодам, маълими физика будам. Ҳесаб омадамо, ана бекор нашидам гуфта, баъд рафтам 5 моҳа курси ана инами электрикӣ хондам. 2 бор токам зад ёд гирифтам баъд. Ана тамом. Ay, papito. Papito. Papito, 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 papito. Aki, take, purana. از شما تشکری کلان برای از این خاندان. شما چی کارین اکا؟ من بخشورم باز رنر کنم. Ay, papito. Mi alma. Papito, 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 papito. Take, purana. Choco, chocolato. روز و شب های دارم من هنوز با دلی امیدوارم من هنوز شهزاد جون устои барқ кори фармударо ба анҷом расонид. Чӣ гуна ӯро аз дар бояд гусел кард? Ман аввал музди меҳнаташро медиҳам, миннатдорӣ баён мекунам. Тамом, гусел мекунам. ман ҳам бошам ҳамин тавр мекардам. хуш омадед ака, хуш омадед. хӯроки гарм буд. خانه ما آنقدر هم دور نیست از قدمت چراغان شد خانه من. بگیر این 20 سامانه از شات من. برادران هر تون 1000 رحمت کلام نگیرین 10 سیمی تقسیم کنید. خوش آمدید. تو می روی خیرامان، من با دو چشم گریان. هیا ای اوستای من. خوش آمدید. تشکر. رحمت. خوش آمدید. دوستان عزیز، این بود بخشی ها یا نه. با شما بودیم شهزاد و امید جان. خیر.